бисёриҳо медонанд, ки ҳангоми нест намудани иттилоот вай ба тарзи автоматикӣ ба картина ҷойгир мешавад. Картина нишонаест, ки дар худ ҳамаи иттилооти нестшударо ҷойгир мекунад. Лек ҳолатҳое мешавад, ки иттилооти нестшуда бидуни ҷойгиршавӣ дар картина аз компютер нест мешавад. Картина дар асл ин худ як папкаест, ки ҳар як иттилооти нестшударо ҷойгир мекунад. Ин папка дар қисмҳои хотираи компютер ҷойгир аст. ҳар як қисми хотираи компютер дорои ин папка мебошад. ин папкаи системавӣ мебошад ва аз ҳамин сабаб ин пинҳон аст. барои намудор намудани он медароем вид интихоб мекунем скрити элементи. ба тарзи автоматикӣ дар системаҳои амалиётии Windows 10 папкаи корзина номи Recycle Bin-ро дорад. ҳар як қисми хотираи доимӣ дорои ин папка мебошад. бояд гуфт, ки ҳар як иттилооте, ки аз ин ё он хотира нест мешавад, дар папкаи худи он ҷойгир карда мешавад. дар ин ҷо ҳамчун папкаи умумӣ корзина ҷойгир мешавад. корзина маҳдудияти ҷойгиркунии иттилоотро дорад. қариб 10% хотираи доимиро метавонад дар бар гирад. барои муайян кардан, ки чӣ қадар хотираро метавон дар худ гирад, барои ин тугмаи тарафи рости мушро дар болои нишонаи корзина пахш намуда медароем свойств. дар ин ҷо мебинем ҳар як қисми хотираи доимӣ ба папкаҳо ҷудо шудааст. ин маъноеро дорад, ки ҳар як хотира дорои андозаи муайян барои файлҳои нестшударо дорад. шумо метавонед ин андозаро тағйир диҳед ё ин ки дар ҳоле ки нахоҳед файлҳои нестшуда ба корзина оянду як-якбора аз хотираи компютер нест шаванд, интихоб мекунед банди дуюми ҳамин навиштаҷотро. ин маъноеро дорад, ки бидуни ҷойгиршавӣ ба корзина иттилоот пурра нест мешавад. дигараш ин дар ҳолати галочка будан ё ин ки аломати қайд будан маъноеро дорад, ки ҳар мартиба ки шумо ягон чизро нест карданӣ мешавед, аз шумо пурсони оё мехоҳед ҳаминро нест карданро пайдо мекунад. агар ки ин набошад, бидуни пурсон шудан вай намуддор мешавад. қисмати дигар ин аст, ки ҳангоми нест кардани иттилоот аз дискҳои оптикӣ, хотираҳои беруна, флеш-картаҳо ва дигар картаҳо иттилоот дар ягон корзина ё ин ки дар ягон папкаи аз инҳо ҷойгир намешавад ва иттилоот пурра нест мешавад. барои ҳамин ба инобат гиред, ки барқарор намудани вай иттилооти нестшуда ғайриимкон аст. ду усули нест кардани иттилоот мавҷуд аст. яке бо роҳи пахши тугмаи delete ва дигаре бо пахши тугмаҳои shift delete, ки ин имконияти яку якбора нест кардани иттилоотро ба шумо пешкаш мекунад. ҳеҷ вақт фаромӯш накунед, ки ҳеҷ як иттилооти шумо аз компютер пурра нест намешавад. вай дар хотираи компютер мемонад. вайро барқарор карданаш дар ҳама маврид қариб ки имконпазир аст. дар ҳолати нопадид шудани нишонаи корзина, дар майдони корӣ, дар мизи корӣ тугмаи тарафи ростро пахш намуда интихоб мекунем банди персонализатсия. пас аз интихоби банди персонализатсия мегзарем ба қисми темы. аз ин ҷо аз тарафи рост интихоб мекунем параметри значков рабочего стола. шумо метавонед ин ё он нишонаи мизи кориро намуддор кунед ё ин ки нопадид кунед. дар баробари ин шумо метавонед нишонаҳои онҳоро тағйир диҳед ба ягон нишонаи дигар. пас аз интихоб намудан нишона дигар рангро мегирад. ташаккур ба диққататон.